бахшида ба ҷашни истиқлолияти кишвар бо иштироки хонандагон ва омӯзгорон ҳамчунин шоири халқии Тоҷикистон барандаи ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Муҳаммад Ғоиб дар муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе чорабинии идона таҳти унвони «Мо насли хушбахти замонем» баргузор гардид. Директори муассиса қайд намуд, ки ба даст овардани истиқлолият ва дар фазои сулҳу субот зиндагонӣ кардан неъмати бузург аст. ва барои рақобатпазир гардидан дар арсаи ҷаҳонӣ албатта мо барои тамоми имконият шорика дорем. Сипас оид ба ватандорӣ, эҳсоси парчамбардорӣ, меҳру муҳаббати самимӣ доштан нисбат ба ватан, шоир Муҳаммад Ғоиб суханронӣ намуда чанд порчаҳои эҷод намудаи худро баҳри иштирокчиён қироат намуд. وطن جان است و جانی به تن صحرای بی آب است. وطن نور است و به نورش سما به مهر مهتاب است. سرابی جان فدایش در شب تاریک شبتاب است. وطن بیداری چشمان دور از عالمی خواب است. мардуми шарифи Тоҷикистон имрӯз бояд аз он ифтихор намоянд, ки соҳиби рамзҳои давлатӣ, парчам, нишон, суруди миллӣ ҳастанд. насли ҷавоне, ки дар даврони истиқлолият умр ба сар мебарад, насли хушбахттарин ба ҳисоб меравад. гузориши Саидаи Раҳимӣ, Хабар, Ҷаҳонамо.